вардишгоҳи лӯжникии шаҳри Москав санаи 14 июн қабои идона ба бар дошт, зеро ин ҷо аввалин бозии ҷоми ҷаҳон 2018 миёни мунтахабҳои Россия ва Арабистони Саудӣ баргузор мешуд. фазои идонаи лӯжникӣ дар ин рӯз на танҳо мухлисони Россияву Арабистони Саудӣ, балки ҳаводорони варзиши рақами 1-ро дар тамоми манотиқи гуногуни сайёра муттаҳид кард. яке аз фаъолон миёни анбӯҳи зиёди одамон мухлисон аз Амрикои Шимолӣ ва Ҷанубӣ ба ҳисоб рафтанд. ба мо муяссар шуд ки бо чанде аз онҳо суҳбат ороем. номи ман Виктор Супе. ман Натали Ромеро ҳастам. мо аз Колумбия барои тамошои бозиҳои ҷоми ҷаҳон ба Москва омадем. ба мунтахаби худ боварӣ дорем ва умедворем мунтахабамон муваффақ мегардад. баъди фарҷоми рақобати аввали ҷоми ҷаҳон нобаста аз натиҷаи бозӣ, фазои идона дигаргун нашуд. аксари мухлисон ҳамоно хушҳолу болида буданд, ғайр аз мухлисони Арабистони Саудӣ ки аз мағлубияти дастаи хеш асоси воқеиро иброз карданд. мунтахаби Россия беҳтар бозӣ кард ва бинобар ин пирӯз шуд. ҳоло моҳи шарифи Рамазон буд ва мо рӯза медоштем. шояд ин боиси бохти мо шуда бошад. аммо умедворем дар бозиҳои минбаъд бар мунтахабҳои Мисру Уругвай пирӯз шуда ба даври дигар роҳ меёбем. дар ин раванд мухлисони хушҳоли Россия ақидаи худро чунин баён карданд. Мы верили и думали, что мы победим. Во-первых, счет будет 2-0, но 5-0 это сильно. Мы молодцы. Я не сопротивлялась. Нет, болельщики, конечно. Болельщики хотели сначала 3-0, потом 4-0, потом мы все просили 5-0. Пожалуйста, получите. Время рано кончилось. дар баробари мухлисон ва ҳаводорони футбол мо бо яке аз дӯстони худ вохӯрдем ки қаблан ҷоми ҷаҳонро ба душанбе ҳамроҳӣ мекард. ӯ низ дар баробари мухлисон ақидаи худро дар бораи бозии аввал иброз кард. дӯстони азиз, айни ҳол дар назди мо собиқ бозингари тими мунтахаби Фаронса ва бошгоҳи футболи Реал Мадрид Кристиан Карамбио қарор доранд ва мегуфтед ки умуман бозӣ миёни дастаҳои мунтахаби Россия ва Арабистони Саудӣ чӣ гуна баргузор шуд? фикр мекунам сири муваффақияти Россия дар эҳтиёткории онҳо буд. мо интизор набудем ки онҳо чунин шумораи голҳоро ба нишон мерасонанд. ин барои фазои мусобиқот хело хуб аст, зеро боиси ҷалби ҳарчи бештари мардум ба рақобатҳои минбаъдаи мусобиқот шуда метавонад. хушҳолам ки дар кишвари Россия қарор дорам ва дар муваффақона баргузор кардани мусобиқот саҳмгузор бошам. хело мехоҳам ба Тоҷикистон баргардам, зеро ин кишвари хело зебост. ман ҷоми ҷаҳонро бо дастгирии Кока-Кола бо муваффақона ба он ҷо ҳамроҳӣ намуда будам.